салом дӯстон, дар доираи даври яккашниҳои лигаи чемпионҳо ду бозии дигар баргузор шуданд. Ин навбат қаҳрамони феълии дастаи Челси дар майдони худ бо Лил ва дастаи Виллареал бошад, Ювентусро қабул карданд. Дар канали дигари худамон мо прогноз кардани бозиҳоро бар роҳ мондаем ва бисёр хурсанд ҳастем, ки ҳарду ин бозӣ дуруст пешгӯӣ шуданд. Метавонед аз он канал ҳам хабар гирифта истед. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Лигаи чемпионҳо давом дорад ва моро бозиҳои яккашниҳои интизор аст. Бенфика дар майдони худ Аяксро пешвоз мегирад. Бозии марказии рӯзи чоршанбе бошад, Атлетико Мадрид бо Манчестер Юнайтед мегузарад. Оё Криштиану Роналдо метавонад боз ҳам шогирдони Симеонеро ғамгин кунад? Тамошои ин бозиҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилка бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозии дастаи Челси ва Лил дар ҳоли доир шуд, ки Челси ҳам он қадар вазъияти хуб надошт. Дастаи шаҳри Лондон бо азобу машаққат бозиҳоро доир карда истодааст. Дар бозии охири худ дар доираи Премер Лигаи Англия лондониҳо бо азоби саг баъд дарвозаи Кристал Пелас як голро равон карданд. Аҷибаш ин аст, ки ҳама аз мушкилиҳои хоси дастаи Тухел мегӯянд, аммо Челси новобаста ба ҳама ин гуфтаҳо дар бозиҳо ғалаба ба даст меорад. Лил бошад умуман ба худ монанд нест. Аз дастаи қаҳрамони Фаронса қариб ҳеҷ чиз намонда аст. Танҳо номи чемпион асту халос. Ва аммо бо чунин ҳолати фарсудаам фаронсавиҳо то плей-офф хараки хешро кашонда оварданд. Бозӣ таври интизор мерафт, бо фаъолии англисо оғоз ёфт. Якмарон ба бартарии онҳо ҷараён дошт. Аввалтар аз ҳама Кай Хаверс тавонист ҳисобро кушояд. Дар қисми якум лондониҳо бозиро таҳти назорат қарор дода ба рақиб имконияти наздик шудан ба тарафи дарвозаи худро надоданд. Кристиан Пулишич дар нимаи дуввуми рақобат як голи дигар зада ҳисобро афзун кард. Баъд аз ҳисоби 2-0 кори бозингарони фаронсавӣ даҳчанд душвор шуд. То охир шогирдони Тухел ҳисобро нигоҳ доштанд ва ғалабаи худро ба даст оварданд. Бо эҳтимоли зиёд шогирдони Тухел масъалаи баромаданро ба даври навбатӣ ҳал карданд. Лил фарқияти 2 голро аз байн бурдан бар зидди ҳамин Челси дар гумон аст. Дар бозии дастаи Виллареал ва Ювентус интрига бештар буд. Шогирдони Унай Эмери дар хатти дифоъ бозии хуб ва барқарор нишон дода метавонанд. Ювентус бошад қабл аз ин рақобат наметавонист ғолиб шавад ва аммо шикаст хурданро ҳам ба худ иҷозат надод. Ин бозӣ бо голи Ювентус оғоз ёфт. Душан Влахович ҳанӯз дар дақиқаи якуми бозӣ ба задани гол мушарраф шуда туриниҳоро пешсаф кард. Зери роҳбарии Массимиано Алегри дастаи Ювентус ба солҳои пешинаи худ баргаштааст. Гап сари он меравад, ки боз дар Турин он рӯзҳои фаро расиданд, ки Юве як гол мезанад ва ба пуррагӣ хатти дифоъро мегирад. Дар ҳафти мавсими ҷорӣ ин тактика чандин борҳо кор дод. Барои мисол дар бозии гурӯҳӣ бар зидди Челси клуб аз Италия бо ҳамин роҳ дастболо шуд. Гузашта аз ин чандин бозиҳо дар серия А бо чунин усул бо ғалабаи туриниҳо ба анҷом расиданд. Вале Эмери дар Виллареал структураи бисёр бутартиб ва барқарорро барпо намудааст. Виллареал икунунӣ метавонад дарди сари ҳамаи дастаҳо шавад. Барои мисол дар худи чемпионати дохилии Испания дастаҳои Реал ва Бетис аз ҳама зиёд гол мезананд, аммо ба дарвозаи дастаи Эмери онҳо ҳатто як гол ҳам равон накарданд. Баъд аз фишори зиёд дастаи кишвари Испания бо шарофати голи задаи Дани Парехо ҳисобро баробар 1-1 намуд. Баъди ин дастаҳо дигар дарвозаи ҳамдигарро рахна карда натавонистанд. Тақдири ин ҷуфт дар шаҳри Турин ҳаллу фасл мегардад. Пауло Дибала дар андешаи рафтан аз Ювентус аст. Футболбози аргентинӣ ба он шароите, ки дар Турин ба ӯ фароҳам оварданиян, розӣ шуда наметавонад. Тибқи хабарҳо дастаҳои хеле зиёд мехоҳанд Дибаларо дар сафи худ бинанд, вале дар байни ҳамаи онҳо як даста Барселона хеле фаъол аст. Гуфта мешавад, ки роҳбарияти каталониҳо кайҳо боз мехоҳанд Паулоро ба сафи худ биёранд, аммо футболбози аргентинӣ ба туриниҳо содиқ мемонд. муҳлати қарордоди ӯ оҳиста-оҳиста ба анҷом мерасад. Туриниҳо тибқи шартномаи нав ба Дибала маблағи камтар пешниҳод карданд. Аз ин рӯ бозии аргентинӣ дар бораи рафтани худ ҷиддӣ андеша мекунад. Ӯ мехоҳад заҳматаш арзанда қадр шавад. Дибала ва намояндаҳояш интизор буданд ва умед доштанд, ки роҳбарияти Турин ба футболбози португалӣ шартҳои хубро тибқи қарордоди нав пешниҳод мекунад, аммо баъд аз дидани бандҳои он хеле хавотиру нигарон шуданд.
қаблан гуфта мешуд ки дар дохили Италия дастаи Интер ҳавасманд аст ки бо Дибала шартнома бандад ва ӯро дар қатори бозингарони ҷодият ки аз ҳама зиёд музди маош мегиранд. Футболизи 28 сола ба дастаи Ювентус соли 2015 омад. Туринҳо ӯро аз Палермо бо нархи 41 миллион евро харида буданд. Дар 20 бозии мавсими ҷории серия А бозингари Аргентина 7 гол ва 5 ассист дорад. Ҳамчунин Дибала дар Лигаи Чемпионҳо 3 гол ва 1 партофти головаро ба номаш сабт кардааст. Бозии ӯ дар як сатҳи муайян аст. Имсол баъд аз барқарор кардани саломатии худ, футболбози 28 сола боз мавқеи худро дар ҳаят пайдо кард ва пайваста ба Ювентус барои расидан ба ғалабаҳо кӯмак мерасонад. Нархи ӯ 50 миллион евро арзёбӣ мешавад. Дибала ба Юве шартномаи навро то ҳол имзо накардаанд. Гуфта мешавад ки тобистони соли ҷорӣ Барселона аввалин пешниҳодҳои худро ба Ювентус ирсол хоҳад кард. Месси мегӯяд ки дастҳои дигар таърихи бой дошта бошанд, ба мо чӣ? Мо рашку ҳасад надорем. Мо гуфта Месси ПСЖ-ро дар назар дорад. Ба фикри ман ПСЖ айни ҳол яке аз дастҳои бузургтарини олам мебошад. Дастаи шаҳри Париж оҳиста-оҳиста рушд карда истодааст. ПСЖ ба он дастҳое ки таърихи бою ғанӣ доранд ҳасад надорад. Ба ман бозӣ кардан дар сафи беҳтаринҳо писанд аст. Солҳои тӯлонӣ ман бо футболбозони бузургтарин дар ҳайати Барселона ҳунарнамоӣ мекардам. Акнун ман бо беҳтаринҳо дар Париж ҳастам. Ман хеле хурсандам ва бозиро бесаброна мунтазир мешавам. Новобаста ба ин суханҳои Месси дар Париж албатта ба дастҳои мисли Милан, Реал, Манчестер Юнайтед, Ливерпул ва дигарҳо бо ҳавас назар мекунанд. Баъзе футболбозони ҷавон байни Париж ва шартан Милан ё Ливерпул варианти дуввумро интихоб мекунанд. ин футболбозон ҳамеша дар мусоҳибаҳои худ таърихи бои ин дастаҳоро мисол оварда мегӯянд ки футболбозони бузургтарин дар ин клубҳо бозӣ кардаанд. ПСЖ ва Сити танҳо дар ин роҳ қарор дорад. таърихи онҳо имрӯз сохта шуда истодааст. баъд аз дастовардҳои беназир дар Лигаи Чемпионҳо ин дастаҳо метавонанд даъвои бузург буданро кунанд. то он даме ки ПСЖ танҳо дар Лигаи деҳқонҳо чемпион мешавад, ҳеҷ кас ба он ҳамчун дастаи бузург назар намекунад. будани ситораҳои сафи пеш кафолати бузургиро намедиҳад. Милан ва Интер ҳатто дар солҳои бадтарини худ диққати бисёриҳоро ба худ ҷалб карда метавонистанд. ё Манчестер Юнайтед ки новобаста ба нокомиҳои зиёд метавонад футболбозони хубро ба сафи худ дорад. агар таърихи даста ва анъанаҳои он ягон нақш намедоштанд, пас чаро Санчо на ба Сити, балки ба Юнайтед гузашт? ман интаҳом дӯстон, бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.